ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дӯстон, пеш аз ҳама мехоҳам ба шумо миннатдории худро расонам барои дастгириҳоятон, барои суханҳои хубе ки шумо дар комментария дар инстаграм ва дар телеграми мо менависен. ҳазор раҳмат. дастгирии шумо пешравии мо. дар навори имрӯза боша барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва як хабари беҳтарин барои мухлисони тоҷик. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонен ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. дӯстон, имрӯз маълум шуд ки чемпиони Eagle FC дар вазни нимёна Самандар Муродов муҳориба барои рохат ба UFC мегузаронад. оиди ин чиз менеҷери ҷангувар Фирдавси Ҳалим хабар додааст. аз рӯи суханҳои ӯ чемпиони Eagle FC варзигари тоҷик Самандар Муродов бо рекорди 7-0 муҳорибаи навбатии худро рӯзи 23 октябр дар Абу-Даби дар турнири Road to UFC зидди варзигари бразилӣ Дижан Сикуера бо рекорди 19-4 барои рохат ба UFC мегузаронад. яъне дӯстон, ғолиби ин муҳориба метавонад ки соҳиби шартнома бо UFC шавад. тарҷумаи Road to UFC ба тоҷикӣ роҳ ба UFC мешавад. дӯстон, барои ҳамин Самандар Муродов камарбанди худро дар ташкилоти Eagle FC озод мекунад ва барои шартнома бо UFC муҳориба мегузаронад. мо албатта ки ба Самандар муваффақият ва барор мехоҳем ва боварӣ дорем ки ӯ ғалаба ба даст оварда соҳиби шартнома бо UFC мешавад, чунки UFC бо ҷанговарони бебоғ ва ҷавон ҳамкорӣ карданро дӯст медоранд ва боз Самандар Муродов чемпион аст. аз ҳамин сабаб фикр мекунем ки агар ӯ дар ин муҳориба ғолиб шавад, пас ташкилоти UFC бе ягон мушкилӣ ба ӯ шартнома медиҳанд. худи Самандар Муродов ин хабарро тасдиқ карда навишт ки иншааллоҳ ака соҳиби ин шартнома мешавем. дӯстон, агар хоҳем ки мо оиди ҷанговаро, оиди тарафҳои сахт ва сустии онҳо навор кунем, пас биёен дар ҳамин навор 6000 лайк ҷамъ мекунем ва мо чунин наворро омода карда пешкаши шумо мекунем. барои чӣ 6000 лайк? барои оне ки мо ҳамин гуна мефаҳмем ки чунин навор барои шумо шавқовар аст ва мо онро омода карда пешкашатон мекунем. 6000 лайк дӯстон, рафтем. топови ҷангвори вазни 61 килограмми UFC Шон Омели ба ғалабаи худ дар муҳориба зидди чемпиони пешинаи UFC Пётр Ян боварии сахт дорад. худи ҳозир ба шумо мегӯм ки ман рӯзи 22 октябри соли 2022 Пётр Янро шикаст медиҳам. то рӯзи вазнкамкунӣ 7 рӯзи дигар мондааст, то рӯзи муҳориба боша 8 рӯзи дигар. дар ҳар як муҳорибае ки ман баромад мекунам, ман ба худ сахт боварӣ дорам. ҳамчунин барои ба ин муҳориба баромадан ман боварии сахт дорам. ин барои ман беҳтарин муҳориба аст. аммо ростии гап фарқ надорад ки ман бо кӣ меҷангам. ман метонистам ки бо Стерлинг ҷангам, метонистам ки бо Дилашов ҷангам, ман метонистам ки бо любой беҳтарини ҷангвари UFC худи ҳозир муҳориба гузаронам, чунки ман ба худ сахт боварӣ дорам, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки Шон Омели ва Пётр Ян аллакай рӯзи 22 октябр дар турнири UFC 280 меҷанганд ва ҳамчунин дар ин турнир дар вазни онҳо муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Алҷамин Стерлинг ва довталаб Тиҷей Дилашов мешавад ва агар ки Омели дар ҳақиқат Пётр Янро шикаст дода тавонад, пас эҳтимоли калон аст ки муҳорибаи навбатии ӯ барои унвон бо ғолиби муҳорибаи Стерлинг ва Дилашов мешавад. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳорибаҳо киҳо ғолиб мешаванд? метавонед фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.